салом дӯстон, якчанд рӯз пеш Нурулло Алиев ба Трей Огден визит дода ӯро ба муҳориба даъват кард. хотиррасон мекунем ки Огден дар муҳорибаи охири худ Лоиқ Раҷабовро шикаст дода буд ва вақте ки Нурулло Алиев ӯро ба муҳориба даъват кард, Огден ба Нурулло Алиев чунин суханҳо ҷавоб дод: ту кӣ ҳастӣ? Ман маҷбур шудам ки дар бораи ту маълумот кобам. ту дар UFC 2 сол пеш як муҳориба доштӣ ва ман бошам дар 9 моҳи охир 3 ғалаба пай дар пай кардам. ту пеш аз номи маро гирифтан бояд каме боло бароӣ. ман дар қатори худам будагиҳо ҷангидан мехоҳам, на ба поён будагиҳо, навишта ва ҷавоб додааст Огден. чӣ тавре гуфтам, Трей Огден дар муҳорибаи охир Лоиқ Раҷабовро шикаст дода буд. ва дӯстон, ChatGPT дар бораи Нурулло Алиев оё маълумот дорад? чӣ фикр доред? Бале, албатта маълумот дорад. марҳамат бинед.